дар ҳамоиши мазкур сардори бахши кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи ҷумҳуриявии ҳунарҳои мардумии шаҳри Истаравшан ширкат варзида оиди чӣ гуна роҳ ёфтани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротию террористӣ, фирефта шудани ҷавонону ба доми бадхоҳони миллат афтодан ва омилҳои марбут ба шомилшавӣ суханронӣ намуданд. Қайд гардид ки яке аз мушкилоти мубрами ҷаҳон ин мубориза бар зидди ифротгароӣ, маҳв сохтани гурӯҳҳои алоҳидаи террористӣ ва пешгирӣ аз амалҳои нопок ба шумор меравад. Хушбахтона туфайли истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идеяҳои низоми давлатдорӣ, бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ татбиқ гардида дар байни кишварҳои дунё дастгирию эътироф шудааст. Инчунин дар ҳамоиш зикр шуд ки яке аз омилҳои шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ пеш аз ҳама истифодаи нодурусти интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ, маърифати пасти ҳуқуқӣ нисбати фарҳангу арзишҳои пурғановати миллӣ, фирефтаи таълимоти нодурусти динӣ гардидан ва зери таблиғи ғояҳои экстремистӣ мондани наврасону ҷавонон маънидод гардид. Зеро гурӯҳ, созмон ва ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ дар 10 соли охир тариқи интернет, сомонаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо мавқею мақсадҳои нопоки худро роҳандозӣ карда, ваҳдати миллӣ ва осудагиву суботи комили давлати соҳибистиқлолро халалдор кардан мехоҳанд. Чунин равандҳо албатта мардуми меҳанпарасту ватандӯст, хоса қишрҳои солимфикри ҷомеаро ки барояшон сулҳ, ваҳдат, соҳибистиқлолӣ ва суботу оромӣ азиз аст, бетараф намегузорад. мо ватани худро дӯст медорем, қадр мекунем ва ҳифз менамоем. Имрӯзҳо наврасону ҷавонон хуб дарк намуданд ки ба таъбири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон террорист давлат, миллат, дин, мазҳаб надошта асоси ғояҳои онҳоро халалдор намудани оромии халқу миллат, пешрафти давлати соҳибистиқлол ва ба доми худ кашидани қишри ҷавони ҷомеа ташкил медиҳад. Гуфта шуд ки ин тамоюлро метавон бо ҳамкории оила, мактаб, ҷомеа, муассисаҳои олии касбӣ, корхонаву ташкилоти давлатӣ ба таври баргузории семинару машваратҳо ва ҳамоишҳои манфиатбахш бо ҷалби донишмандону коршиносон пешгирӣ намуд.